Ассалому алейкум, духтаракои азиз. Созед нағзед, саломатиётон хубай. Тамошобинани азиз, распродажа, супер распродажа ҳозир шумода пешниҳод мекунам аз магазини рақами 30, бозори Корбон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, якм ряди магазинҳои шишагӣ, магазини рақами 30. имрӯз то 12 солара размер мебиёя. Ман ҳозир видеоро мепартом, шумо биёед дар давоми рӯз то 12 солара размер меоя. Ва имрӯза аксияи мо духтаро сеташ 100 сомон. Се либосе ки мегирен 100 сомон ай. Марҳамат, ҷа бор беҳад бисёр омадагӣ ай. Ҳозир бор омада истодай. Мода дертарак мешавад барои ҳавай ҳам ҳами будагиёшам шумода одам бисёр нашида навор карда нишон метиҳам. Ина бинен чихел хушрӯ двойко. Сетам хеле 100 сомон, 33 сомон меафта як комплекташ. Духтарако дер накунен, бовар кунен. Чизои бисёр омадагӣ ай, хушрӯ. Ва чихеле гуфтум имрӯз то 12 солара размер мебиёя. Ман ози ҳамин навора даррав монтаж карда мепартам ки шумо ҳамин рӯз тавонед омада ва анами борои новинкара харидорӣ карда бо нархи арзон. Ина се анам хеле комплект 100 сомонӣ. Мана беҳад иқдоми хубай духтаро бовар кунен. Барои савдо ҳам метавонед гирен, барои тӯҳфа ҳам, инчунин барои фарзандотонам бисёр ҳам нағзай. Аз анамин двойко бисёр омадагӣ ай, ҳамаи рангош ҳастанд. Материалошон сингапурай, шушта мепӯшонен. Диде? Мана почашкати. Чихеле гуфтам имрӯз то 12 солара аз ино мебиёя. Мана бора бинед чихел бисёрай. Ҳамаш сифатҳои хубай, ҳамаш новинкаян инамино, ҳам бачагӣ, ҳам духтарӣ, ҳама намуда омадай. Оз якчандша нишон метиҳам, ҳамаша намеша нишон дода, вале то қадри имкон ма шумода ина пешниҳод мекунам. Шортику майкои фасонак ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ. Чихеле гуфтам се донаш 100 сомон. Иша бинен бо чи хел хушрӯча. Мана ази чанд рангай. Мана дидем рангоша. Барои садик хушрӯай духтарако. Кӯдакотон да метавонед омада гирен. На қисми боло футболкачоям ам хел. Ҳозир фатача омадагӣ ай духтаракода. Ма ваёрам нишон метавонам то накртачои балне. Аз ваёям бинен. Ина наборакошона бинед чихел хушрӯ омадай. Ина шортикакаш сирхаку, футболкаш сафед. Бисёр ҳам аз наздик хушрӯай. Пахтагии тозаи материалаш. Инам ҳами хел. Ҳами чизе ки мебинед се донаш 100 сомон. Се инам хеле комплект. Бор бисёрай. Ҳозир ҳамаша намондиян. Нигоҳ кунед чихел бор бисёрай. Анами фатачора гуфтаистам, анами киртачои балнира ки се донаш 100 сомонай. И ранги сирхам дора, сафедам дора. Ҳозир якташа хе кушода бо машмода нишон метиҳам. Нигоҳ кунед чихел бисёрай. духтарако дер накунен. Ина духтаро анами киртора гуфтам, новинкаян диден. Се танам хеле 100 сомон. Бинед ин нарх даҳи ҷо набуд. Бори дигар райша суроғажа ма шумода такрор мекунам. Бозори Корбон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, якм ряди магазинҳои шишагӣ, магазин рақами 30. Марҳамат духтарако дер накунен, бовар кунед кам мондагӣ ай. Аллакай офтавико гирифтаистиян. Доставка надоран, ячи дигара бугум пешаки ки доставка нест. Фақат метавонед аз наздик омада бинед. Анаи двойко инчунин омадиян. Пахтаги тоза ҳамроҳи юбкачашонанам хитоб дораву юбкача. И чанд рисунок ҳаст. Мана то 3-4 солара размер ҳастай. Имрӯз дар давоми рӯз чанд либосое мебиёя ки то 12 солара размерай. Барои вай духтарако биёем. Ина бинед и рангчам чихел хушрӯча кати юбкачашай. Барои садик, барои тӯҳфа бурдан, инчунин барои фурӯхтан беҳтарин вариантоям. Нигоҳ кунед чихел бисёрай ҳозирашта. Азарамиро духтаро дер накунен. Бори навай. Бори нава оптавикоям тез мегиранд. Мана ана ина муча бинен.
хулас и акция беҳтарин барои шумояй озиҷа бодикоям омадагиай ва ёрам нишон метим тона ҳамаш инамиям 3 комплекташ 100 сомон. Инчунин анамин бодикчорам 3 донаша 100 сомон кардагием. Ҳам духтарӣ ҳастай, ҳам бачагӣ. Бачагиёш майка шортикай, духтариш анамихе платьячакатиай. Набинен? Материалошон хушрувакай. 3 та ҳами як комплект 100 сомон мешава. 33 сомонӣ меафта. На, духтаро 100 сомон да мехаред, 3 ҷо меҳмонӣ меред. Кудак бинӣ. Мана. Бо сифати хубай. Муҳим он ки намудош аҷоиб ҳам хушрувай, ҳам хичам бори фасонай. Ина нигоҳ кунед, и рангакшам хушрувай. Ози ма шортику майкашам нишон метием шумода. Ина ёш, а? Кани шортику майкош. Ина ёям платьячаяй. Ина бодикчо бисомоне. Шортику майкоштон тамом шида? Ана ин бодико 20 сомонай донаш. Ҳар намуд ҳастай бодик. Мана. Сифатои хуб 20 сомонӣ донаш. Бодика. Ана. Диден? Барои тобистон пахтагияки тозаакай. Хушрувакай. Хулоса духтарако бори нав бисёр омадагиай. Биёен. Ма ҳозир видеоро аллакай шумода пешниҳод мекунам. Ира бинед? Эям 3 донаш 35 сомон. Манай комплектоям 3 донаш 100 сомонай. Аз ами Дисней чанд ранг омадагиай. Аз наздики омадед бо мебинед рангоша духтарако. Инаишам хушрувакай бинед туникача ҳамроҳи ласинаш. 3 донаш 100 сомон. Ина духтарако инаи намудам ҳастай. Аз инам чанд намудай. Аз наздики омадед бо мебинед. Бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Хайр, то наворҳои оянда саломат бошед.